муносибат айни ҳол хати бародар тиҷи чӣ хела Чида кор шумо гудак нестен, бародар шавен. Проблема серьёз нест, мардак да ки барои дасти шикастагӣ збор бикушоед. Баъд аз кӯмаки бародаро хес равшан лотарея кушод. Яъне конкурс. Хулас дигар бисёриҳо ҳақорат кардан дар бораи конкурс ягон гап мегӯяд, шумо матон як ханигаен, фаҳмидед? Каман боша ҳамин ҳисоби просмотри муҳоҷиро пул хӯрдагиам. Гордост, мисол мужское гордост бигем, ман ҳамин чиза позволят накард ки ман ҳамин кора бикунам. Вақте рафтам хати бародаро суҳбат шудем, хати чехтон видео дидем, гуфт то имрӯза мо да ягон сум наовардай. Вақте видео 120,000 просмотр бигира, 3-4,000 сомон бигзара, и дурӯғ аст. Ва яка гуфт ки маро ҳеҷ кӯмак накардиам. Бе иҷозати мо картак шудан, мерафрӯз аднакрат на ин кора кардагӣ нест. Вале боз скоро видеош мебироя, боз зборшон кушодагӣ, бо пулшон додагӣ нест. Видео кардагӣ, карта мондагӣ, ягон дирамшон додагӣ нест. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. салом алайкум акай Парвиз. Ва алайкум салом. ҳазор раҳмат. Аввалан миннатдорем ки даъвати моро рад накардем барои дар барномаи мо иштирок кардан. ҳазор раҳмат акаҷон. Саломат бош. саволи аввалини мо дар шумо меяд ки барои чӣ канале ки шумо ин қадар сол меҳнат кардан, ин қадар ҷое рафта будем ки ҳар кас мақсад наметавон рафта, ин қадар меҳнат, ин қадар кӯмакҳои кардем ва як бора гирифтену фурӯхтен ша. аввалан салом мехоҳам ба ҳама мерасонам тамошобинои чӣ канали шумо, чӣ канали худам каси маро мешиноса ва пеш ай саволта ҷавоб додан мехостам як чиза қайд кунам ки ай ҳамин рӯз иборатан ман дар ягон нафар канал интервю наметавонам дода ва наметиҳам ҳеҷ вақт, барое ки ман фикр мекардам ки каси одамо наздик шидан ва дӯстӣ кардан и барои мақсад ҳамаро ба якдигар дӯст кардан айда ва ман нафаҳмидам ки дар қати кадоме бишини мисол барои пешравии каналаш хизматша бикунӣ ва акафот гап мезадаанда мисол бахшиш дар байни гаптон бидан хеле нафаро ки акафотон гап задан бисёр ба хотири ҳамин ман мехоҳам ки ҳамин охирон интервюи ман бишава ба хотири охирон бора акафото гап задем. тамом. Хулас савол ҳамин буд ки барои чӣ ман канала фурӯхтам, қадар меҳнати чанд солама. Рости гап то канала фурӯхтана мисол мара бисёр одамо 60,000 сомон, 70,000 сомон то 80,000 сомона мисол пешниҳод кардагӣ буданд ки вақт 105,000 я 100,000 подписчик дошт. Ва ӯ вақто ман проблема надоштам, шукри худо зиндагим хуб буд ва эҳтиёҷ ба сум надоштам ва намефурӯхтам. Ва 180,000 подписчик ҷамъ кардан ва ин қадар аудиторияи калон ва меҳнати хеле дароз 5 сол бениҳоят чизи қин вазбин буда. Мақсад карьераи ман дар бисёр коро кардагим ки мисол ба ин дараҷа бираса маҷбур шудам, қарздор будам ва сахт маҷбур шудам. Хеле просто так не ки мисол хай як кам тарак проблема чи биё канала бифурӯшем, не, сахт хеле мақсад маҷбур шудам ки ҳамин кора бикунам ва иншоалло боварӣ дорам ки бародарои ма хафа намешаванд ва положени маро мефаҳманд. Мақсад зиндагӣ маро маҷбур кард ки ман канала бифурӯшам ва канали нав бикушам. хотиррасон мекунем бародаро, канали нави Акай Парвиз ном дорад, Нури Умед ва айни ҳол шумо дар экран дидете номша, дар описанӣ дар комментария ҳатман мешавад ссилкаш. саволи дигари мо Акай Парвиз дар шумо ки шумо вақте видео кардем гуфтен аз ҳамин рӯз иборат ман дига збор намекушам, то есть дига ман пул ҷамъ намекунам ва айни ҳол мо дидестем ки шумо ҳолиам кӯмак кардестен, баъзе оилаҳода меравен в общем кӯмак кардестен, ҳам пулҳо ай куҷо омадестанд, мақсад чӣ хел кӯмак кардестен? Мисоли гап баъди наворои ё баъди гапҳои одамо дар комментария менависанд маро дилмонда кард ва аз суми муҳоҷироту мошин харидӣ, аз суми муҳоҷироту фалонӣ кардӣ. хайна дар пӯсти ҳамин рӯз шаҳри Душанбе дар бубро миллион мошин гаштаеста, ландкрузер ягон тайваё блоге неста, ягон тайваёда муҳоҷиро пул намепартоянд, неки ландкрузер хати гаштаеста ва мо ҳам алҳамдулилло мардем, мо ҳам метавонем кор кунем, мошин бихарем ё хона бихарем
و از سببی که همین گپا بسیار شد و ما تصمیم گرفتیم چند خشلی وجه قریب 3 ماه میشه که 4 ماه زیاد میشه ما کارتا موندگی نیستیم و شکر خدا کمکای خون رسونده استیم و مبلغ یک جا پیدا میشه همون صاحب کارا بیزنسمنایی که ما را در حقیقتا دعوت میکنن و میشناسن لیچنا که مثال چی کار میکنیم سوما چی استفاده میبریم هوای ما در پول روان میکنن و ما دل خواهی آدم انتخاب میکنیم و کمک میکنیم یعنی باوری برادرها تا حال هست و نفرایی که گپ بزنن و یا ایامو اول باور نداشتن و ایامو اول یگان کاری ما در حصه گذار نبودن این نخری 500% گارانتی خاطر چیزا گفتم میتونم نشد باوری اون نفرایی که شما دارن در حقیقت ما قایلیم مثلا وقتی که ما برنامه شما را سیانکه کنی رفته بودیم کریش یک اکرا در 40 چند هزار سومانی پریمیر 300,000 روبل میشه به فکر من اون قدر پولا یک آدم برای شما روان کرد که من پرویز جان مثلا ما اکرا رفته خونش راست کنین مقصد نشد باوری آدمو در شما ما یگان گرم بای نداریم سمنینیه سوال دیگری ما که پرویز در شما که مناسبت این حال خطی برنده تیجی چی خیلی برای که یک وقت شما خطیش کم کم نافهمایی ها بود بایتون درست دیگه ما برنده تیجی یا دیگه فرق نداره اوجه ما گفتم که همین روز عبارتاً ما دیگه مرا برنده تیجی چیزی که میگه یا اونو شایخش یا دیگهش ما مثال دیگر لیزی نمیکنم و ویدیو هم نمیکنم کوشش میکنم که ما بقپم و همین چیزا رو اهمیت نمیتونم نو برادر تیجی قتیمو اتنشنیامون سلام علیک سوز برادر محصل قتی برادر تیجی اتنشنیامو محصل خوب بود و بعد یه ویدیوی ما خیلی کم تا قرارش کرد تک وای کنکورس میکرد و ما کنکورس حساب کتاب کردم و قرارش کرد و گفت چیزی که تونست گفت و مثال گپ برادرم خودم که این گپ خودش ما گفتگی درجه در پریپیسکا هم هسته گفتگی بود که مثال تو مرا با مش زدی من تو را به شتر زدم مقصد بعدی که ما با جدا برادرها گروپ داشتیم دوست گفتن خیلی بیاین چیده کار شما گودک نیستین برادر شوین نو ما دیگه گفتم که کاردار نمیشم یگان کس ده فرق نداره بهترین نکه مقصد آیدی کنکورس ها شما گپ زدیم جای پنهانیش نیست علاقه ویدیو در همه جا برآمد مهربانی روشن کنکورس سرداده است سرداد تا است جای سرداد است سرداد یک وقت ویدیوش برآمده بود توش تو برای کمک خواست مثلا و با خست با دیگران کمک کرد و کنکورس کرد اینم ای بی یوتیوب ای چی خیلی مثلا شما چی فکر داره ویدیو مثلا مقصد ما راستیگه مقصد همین کار شما چی میبینین این نقطه نظر شما من نمیدونم تو چی درجه مهربان روشن پرابلم داشت تا وای گفت که دستم شکستگیم و خاطر دستم ما دست زبار شده ما دا پول بتیندم میشه دست ما شکستگی ما وضعیتم بزیبه اگر که دیستویتینا مثلا گفته باشه دست شکستگی یه پرابلم سریوز نیست مردک دکی برای دست شکستگی زبار بکشه این اولی مسئله مثلا و مسئله ای که مردم ها دیستویتینا کمکش کردن نمیدونم چقدر مبلغ نو کردن بسیار برادرها کمکش کردن بعد از کمک برادرها خیس روشن لطره یک شد یعنی کنکورس و بعد در کنکورسش بسیار آدم ها هر گپش گفتن و مثلا ما همه چیز یوتیوب تماشا میکنم بعد یه ویدیو برآورد گفت که کامنتاری را من حیاتاً نبی کامنتار در حیاتم نمیخونم لیکن در ویدیویی که برای پول جمع کرده بود کو من کامنتاریاتون خوندم هزار رحمت برادر ما اشما میندارم این قدر در حق من دعا میکنه کامنتاری با میگردم میگم من کامنتاری نمیخونم مثلا یعنی کامنتاری خونده نگاتیو خونده با میگن نمیخونم خلاص دیگه بیشتری حقارت کردن که یا گپ قبیح زدن که نه کمی کاره و اگر شوفی کدام میمارم خیلی درباره کنکورس جوان گم میگه شما متون یک خنی گین فهمیدی خلاص یه آدم پستی نمیشدنی مثال پوبلیچنی آدمی که پوبلیکاده حافظ برنده باید لوبوی گپی تماشابینه صبر کنه و او را اسکر بلد نکنه مثال تر من پوبلیچ آدم من اسکر بلد کنم و باید کوشش کنم که اسکر بلد نکنم تو مثال میگیریم همه آدمایی که مهربان روشن هر گپ گفتن کو همه آدما در کارتای مهربان روشن شاید پول پرداختگی باشن و امروز الان پستوکای مهربان روشن باید معقول نشید و باید گفتن که
مثال نکنی کار خوب نیست. تو برآمدی برادر مؤمن مسلمان گفتی ایسوس مقصد یاردم بتن یاردمت کردیم خیلی نم بود چی خوردستی ای گاش گفت که شما تو خانی گین انا فراموش کرد که انا مو خانیگوی که میگه کو انا مو خانیگو در کارتای پول پارتوفتن مثال گابینن یا که اینا لیچ خودش در پول پارتوفتن برای اون کس از بور نکشد و وقتی که موز بور میکشیم برای یک نفر مثال تو زمان را تنها میکنن که بلوگرها خونی مهاجر را خوردن شما کارت میمونه شما ایسوس ما را هرگاه میگن دست ماشین که ما اتاک ای کمان باشه ای همین حسابی پرسموت مهاجر پول خوردگیم و ما حقوق ندارم که بخزم بگم که شما ماتون یا خانی گین شما ماتون یا خیلی ما کوشش میکنیم بفهمونم شما که برادر ایسنا یا برادر اوسنا نه که وای نخود تو پولی مردا که بگیری و ببره بگی شما خانی گین یا شما مقصد معنای گپش که نمیشین شما و تو پول در کشیدن میشینم کو خلاص امی اینا من پرابلم داشتم من میتونستم که مثال گپ برادرها پاپرسید کنم پرابلم ما خود کرونا بود 50000 تومان بود ما باوری داشتم که اگر که من میبرمادم میگفتم برادر من خیلی پرابلم دارم و کانال من فروختنیم ما تا گارانتی میتونم که 50000 ممکن 150000 تومان مدام میگذروندم برای اردام کردن خودم نو گوردست مثل موجودسکای گوردست بگیم ما همین چیزا پزولیت نکرد که ما همین کارا بکنم لوچی همین کانال ما آنده بفروشم بلوگری را آنده باز کنم همین پرابلم ما خودم ریشات کنم بله اینی پراوینی بود در طرف میرمون روشن که کمکش کردن کنکورس تشکیل کرد و وقتی که مردم گفت که نمیشه همین کارا نکرد بخیزی مردم با گپی قبیح بزنیم گپی پس بزنیم ҳазор омадакай парвиз саволи дигари мо шумо як занеда рафтин кӯмак кардем ки пешаи шумо хато накунем агар меҳрафрӯз рафта видео карда буд ва баъзе суханҳо биромад ки фиреб кард карташ да пул ҷамъ кард надод хулас ҳамин ай нуқтаи назари шумо ҳамчун нафаре ки ҳамун зана қатъи ҳамсӯҳбат шидем чӣ хел шидагия чӣ шидагия метавонед камакак фаҳмонда ما خونه مردک رفتیم تو و زنک شوش گپ میزننده مقصد زن خودش گپ زدن نمیتونه رفتیم ما فکر میکردم که امیرا میرافروز مقصد این هم استول تو کاری من دگیه که ما یک زبور میکشم تو همورا کارش تا آخر بود نکنم مثلا دیگه کارا چسبیدن نمیتونم اما فکر میکردم که زن چه وقتی بیشتری ما روی کردن که میرافروز ماشینی که و ما رفتم ما فکر میکردم که تو ایرا محکم کرده و بعد زبرگ شده برای یک کس دیگه همه خیلی فکر میکردم وقتی رفتم قطعی برادرها صحبت شدم خیلی ختم ویدیو دیدم گفت تو امروز مدا یگون سوم نآورده یگون دیرم نداده و یک چند بار زنگ زدم تلفنش کش یک بار 5000 روبل روی کرد و گفت که خیلی یگون سوم دیگه جمع شما روید میکنیم میسوام خیلی گپ چه و ما هیچ باوری ندارم که وقتی ویدیو 120000 پرسموتر بگیره 120000 آدم تماشا کنه ویدیو را چه پاهای وای زنک نشون میده چه زنک معیوب و چه با کمک احتیاج دارن و در عموم 3-4 هزار تومان بگذاره این دروغه شما هم برای چی سوال دادم همچون نفر که مقصد همین کارا را پیش میکردن کارت میموندن و میدونن که چقدر مبلغ میگذارن به همین خاطر سوال دادم بسیاری من میگن که تو کنکواکی کردی بعد همون ویدیو من هیچ کنکواکی من یاردم رفتم و من خواستم که بفهم پلاژن اون چقدر وقتی من گفتم که شما را از زبرگ شدگین نو پول چی کمکتون کردن و چی چیز با پرابلم دارن که یاردمتون کنیم و یک گفت که من هیچ کمک نکردیم به اجازه ما کارتک شدن به اجازه ما مثال در یوتیوب پرتوفتن و همین گپا رو مردک زما یگم ایجاد چی ندارم پروستا یه چیزی ابید نه که اگر که هم خیلی دوام کردن بگیره در یوتیوب اونجا دویر مردم گم میشه و همون چهار کمبغلی که مثال ما سبب میشیم نون میخورن همین چیز محروم میشوند مثال همین چیز ابید نه کمتر акай парвиз як савол шумо ҳамчун нафаре ки ҳамин корра бигем пешаи ҳама ё ки пешаи бисёриҳо сар кардем ҳамчун нафаре ки тӯли якчанд сол шуда ҳамин корро қатъи заниматса мекунем ва ҳамин одамое ки нао сар кардаистанд якам бор ё дуюм бор максимум карта мемонанд пул ҷамъ мекунанд кӯмак мекунанд хайр мекунанд ҳатман ҳамин гап мебирояд проблема мешавад ай тарафи мардум мебирояд ай тарафи ҳамун одам мебирояд проблема мешавад пула дизидан ихе ҳамин ягон сир дора чӣ дора мисол 5 сол
основатели ами сумҷамкунӣ дар YouTube мисол 5 сол пеш 4 сол пеш набудам ин чизо ва одаме ки ами тикорро ташкил кард якум нафар ман будам дар тоҷико. мақсади гап 5 сол бигем почти 5 солш рафтаисте ва дар 5 сол зиёда ай бигем даҳҳо ҳазор оилаҳоро ёрдам кардагием ва мара мардум мегӯянд ки ту машине ки ҳаромхӯре, яъне бедалел, ягон ҳуҷҷат нест, даҳан қати мисол. Ва 5 сола то имрӯза ягон бор ягон кас аями одамое ки ман дар рӯи экран бировардагӣ нишон шондагим, ягон кас гуфтагӣ нест ки парвиз ҳаққи мана хӯрдагия. Ва ило агар ягон касам гуфта боша, бигаам агар мисол ҳозир баъди ами видео даъвоам куна, пускай ман миём рӯбарӯ, ман хеле ӯ мисол одами даъво куна ӯ тараф видео куна ва ман ай тараф не. Мерам қатиш гап мезанам, видео мекунам, рӯ ба дар рӯ гап мезанам. Ва алҳамдулилло то имрӯза набудам хеле одам. Кадомира чизе ки ваъда кардагиам, ҳамун ваъдаома бурдагӣ даже бар зиёдтӣ кардагим додагимшон мисол. Ва ин одамое ки ҳозир кардастанд мисол сума хӯрдаистанд исуса хайна мисоли оддитда мисол меорам. Ҳамин мақсад Меҳрафрӯз чи ба 10 рӯз гуфт ки 10 рӯз пас меом. Мардака занг зад гуфт 10 рӯз пас меом. баъди видеои ма пагашда мебел тайёр шид, пагашда ҳама чӣ кору бороша буд кард, пагашда вақт тайёр ёфт, Давид омад. Сабаб дар чӣ боша? Ва барои чӣ маблағе ки дар ӯ мардак дод азвучка накард? Ва ман намегӯм ки отчёт биспора, хотя бы ҳамун одамеро ки мисол ваъда кардӣ, хотя бы ҳамун ваъда кардагита бигӣ бибар. Мисол значит чӣ гапе ҳаст? Мақсади гап значит ҳаминҷа чӣ недопонимание, чӣ чизе нофаҳмӣ ҳаста ки ҳам хеле коро мешава. Ва Меҳрафрӯз однократ ин кора кардагӣ неста, вале боз скоро видеош мебироя, мисол жидат куна ки ман бо одамое дорум ки боз зуборшон кушодагия, бо пулшон додагӣ неста. Ягон дирамшон додагӣ неста, хонашон рафтагия, видео кардагия, карта мондагия, ягон дирамшон додагӣ неста. Акай Парвиз, шумо ҳамчун нафаре ки хеле инсоное ки мақсад муҳтоҷанд, бигем камбизоатанд ва барои ягон чиз муҳтоҷанд. Шумо ҳамчун нафаре ки ҳамин сабаб мешавед, кӯмак мекунед. ҳамин корҳое ки дар YouTube шудеста, уже доверие одамо кам шудест. Дилтон месӯзад ки шояд рӯзе замоне раста ки дигар ҳамон нафарое ки кӯмак мекарданд дар одамои камбизоат дигар кӯмак накунанд. Конечно. Ҳисоби бигем мо блогерҳо. Мақсад ма медони ҳамин чиза ранг як фарзанди худ медонам. Да мисол ҳамин чихела як кас ина дар пӯсти мегирем, ина мардак як кас рэперай, да мисол ҳамун рэпа ина меҳнат кард, хон, авторитет кард, исуса ва як кас меояд творчество ҳамура ҷазир мекунад. Да мисол ина оз як гала девонаву ҳишор ҳама рэпер шуда. Мисол ҳамун одаме ки истини барои рэп хизмат кардагия дилш месӯзад ку ё ҳофиз ё ягон ина дар пӯсти Рустам Эмомалӣ мегирем. Мисол инами шаҳра обод кардеса, инами қадар пешравӣ кардеса, инами қадар любой одам баъди ин биёя ягон касия куна, ягон ҷоро ҷазир куна, месӯзад дилаш барои меҳнаташ. Правильно? Ман ҳам ҳамин чиза дар ютуби тоҷик мисол ҳамчун як нафаре ки ҳамин чиза дуровардам ва меҳнат кардам ва роҳоша бисёр одамо да мегуфтанд, ман мефаҳмонумшон бародаро ин эхе ва конечно дилам месӯза ба ҳамун 4 камбағале ки мо ёрдам мекардем ва инами баъзе одамо пайдо шуданд, зборг шудаистанд ва мақсад дили мардум монд уже, да мақсад доверие уже гум шид ва мардум хай ризқа Аллоҳ мета, но сабабго як нафари дига мешава. Мисол Аллоҳ ҳам ҳамун мисол ҳамун бандае ки дар кресла шиштагия ку, мисол ин маъюба ҳамура просто так ай осмон ягон чи намепартоя ку. Мисол як каса дар дилиш медоза, ма ту бигӣ барбите чихеле ки ҳазрати Сулаймон вақте ки дар лавя баҳр рафтеста, як мурча нигоҳ мекунад, дар даҳанаш як алафай ва ай дуруни об қурбоқа мебироя, ва ин мурча дар дилаш мегӯяд ки ай Аллоҳ ин мурчаро ҷазир кун. Ва ин мурча дар дилаш мегӯяд ки ай Аллоҳ ин мурчаро ҷазир кун.
дар дуруни даҳани қурбака медорад тай об мерава дар уҷа як кир маъмура метиҳа бо абрада мегардад мебурад ҳазрати Сулаймон ҳайрон мешавад ва забони ҳамаи намуди ҳашарот ҳайвонота ҳазрати Сулаймон медонист гап мезад ва мепурсад масалан мега чи чиз буд ки ман дидам мега ман ҳар рӯз ман тарафи парвардигор вазифадорш дарем ки ҳар рӯз инами вақти соата мисол дар ҳамун қаҳри баҳр об як мо кир меаста ки курай масалан ман бояд барам ҳамин чиза ҳамуда битиям яъне аъло ҳам метонist ку мисол худаш ҳамун барга бара бита но через ҳамин мурчаву қурбақа ҳамун чиза дод мисол ами маъюбову ниёзмандам ҳамин хелам бародар мисол через мо баъд як нафар сабабгор мешавад як нафар сабаб мешавад ки имрӯз рӯзиш мешавад акай Парвиз нафароеро ки кӯмак кардем хонашона сохтан ё ин ки хона сохта додем масалан аму оилаҳоро шумо баъд аз хона додан қатишон дар тамос шудагин рафта дидагин ки айни ҳол сатҳи зиндагишон чӣ хела мақсад пуле ки дар квартира пулӣ медодан дар хонаи худшон чӣ хеш деста бале унаму ҳисор дар як каса додем мисол як каси дигаре наҳамда хонаша соз кардем мисол як каси дигара кришаша соз кардем як дар Московск як каси дигарам хеле кай ки ҳамун тарафҳо то бихӯрам ҳатман як бор медурам мебинам мисол зиндагишон чӣ хел наму одаме ки дар ҳисор хона додем пеши хонаро уже чӣ кардагия картошка пиёз ҳама дарахш нонда ҳама пешравӣ кардагия хабар мегирем бисёрша хабар мегирам акай Парвиз бигем дар ютуб ҷой ба ҷой нест Парвизи ҳаромхӯр Парвизи диз Парвизи машин ҳамин суханҳо вомехӯранд дар комментариҳо ҳастанд то имрӯз пайдо шуда ягон нафаре ки ҳамин дар кӯчаи пеш ту мебура биге Парвизи диз не ягон бор нашида ва ман фикр мекунам ки ҷуръатам надоранд агар ҷуръатам пайдо кардан ҳамин гапа биган ман 500% гарантия метавонам ки далел надоранд просто ки гуфт барадати ҷи гуфт мега як видео кард гуфтаку ё ки гуфт Эсен Шарипов гуфтку як видео кард гуфт мисол Эсен Шарипов гуфт вай мебахшед ки сухани ӯ каломуллое ки мо суханиро бовар мекунем мисол пускай чӣ хеле ки кадом одаме ки гап мезана далел биёра мисол ки нами одам ина карташ ина 500,000 гузашт 300,000ша хайр кард 200,000ша хурд акай Парвиз дар видеои шумо вақтҳои охир ба назар мерасад ки ҳастанд нафаро ки қаттон дар видео иштирок мекунанд либосҳои нури умед пӯшидагиянд мақсад шояд бошанд бачаҳое ки мақсад хоҳиши қатти шумо ҳамун видеода иштирок кардан дошта бошанд хона ягон нафар рафта кӯмак кардан дошта бошанд мақсад метавонанд қатти шумо раванд ё ки шумо дар чӣ хел дар тамос бироянд мо аиҷа вақт кӯшиш мекунем ки дар бармон одам бисёртар бигирем мисол ҳамин зборое ки мекушоем одам бисёртар бигирем чӣ сабаб аз сабабе ки не мисол ҳамин ягон каса ёрдам кардан мерем ку мақсад аз сабаби чи мехоҳам ки более прозрачнитарак шава ҳамин чизда пускай ҳама бидонад ва бираванд қатима пускай бибинанд ки чанд сум мардума дар роҳӣ мекунам ва ҳамун сум чанд сумша ман расход мекунам чанд сумша мисол бензин пулӣ мерезам чанд сумша чӣ кор мекунам пускай ҳама бибинад ва вақте ки ҳамун одам дар гирди ман бисёр шид бегона вақте мераванд қатима ҳаваё медонанд мисол ман агар ки ягон мисол машиники мекардам ягон гуфти ҳамун чун ҳаромхӯрӣ мекардам ва ман ҳеҷ вақт мисол нами ҳозир бекарта кардастам ку ман метонистам далшам хе картама монда рафтам гирем ва бидан ҳатто ҳозир ҳастанд одамое ки мегӯянд карта бон мо шод мепартоем ва ман имена барои чи ҳамин роҳа интихоб кардам ва ман хостам бифаҳмам кума ҳамин кора ҳадафи ман асосан кӯмак кардане фарқ надорад чӣ карта карти бошад чӣ бекарта фарқ надорад ва ман мехоҳам бифаҳмам дар тӯли 6 моҳ 7 моҳ мненияи мардума фикри мардума ақидаи мардума ку дар ин сурат ку дар ин сурат чӣ метавонам гуфта я оё ягон кас савол метавад ки Парвиз ина мисол чӣ хеле ту савол додӣ ку 5 моҳ 4 моҳ 5 моҳ зиёд шуд ки ту карта намондай ва чӣ хел ай куҷо маблағ меояд чӣ ба мардум намехел савол наметиҳад ва ман мехоҳам ки ку бифаҳмам ақидаи мардума ва чӣ хел мардум ҳамин чиза қабул мекунад мисол ва ҳар нафаре ки кӯмак кардан мехоҳад любой оилара мо метавонем ки прямо дар ҳамон оила падкулчач кунем ё мисол баъзе одамо ҳастанд ки мегӯянд ки мо пула худо дароӣ мекунем мисол худо диге метавонанд ки инстаграми мо дар бинависанд инстаграми нури умед дар рӯи экранҳои шумо баромадаст айни ҳол метавонед баромада подписатсия кунед ва
ай бисёр чизои хуб бохабар бошед бинен. дар охир акай Парвез, ҳазор раҳмат ба шумо ки даъвати моро рад накардед, чунки пешаи барнома мо шуморо иҷозат призидем барои шуморо ба навор гирифтан. Гуфте рости гап дигар нияти сёмка кардан надорам, но охирон бор дар канали шумо видео мекунем. ҳазор раҳмат акай Парвез, миннатдорем. ба корҳои шумо дар зиндагии шумо муваффақият бигзор, ҳамеша муваффақ бошед дар зиндагӣ ва ин канали навтонам умедворем ки мисли пешина бародаро нағз дастгирӣ мекунанд ва ссилкаи каналтон ака дар описанӣ дар комментария ҳаст ва дар экранҳои шумо айни ҳол биромадагии бародаро. Дар охир ягон сухан дошта бошем, марҳамат ака. дар охир гуфтаниям ки мақсад ҳадаф мақсади ман бародаро боз мегӯ мара мисол ҳаромхӯр мегӯен, ҳалолхӯр мегӯен, чизе мегӯен намегӯен, гуфтан бигирен ва единствен як чиза бидонед ки мақсади асосии ман кӯмак кардан ба табақаҳои ниёзманд тамом. Ва дар ҳамин 2 моҳи карантин ин бародаре ки сёмка кардааст худаш шоҳиде ки мисол ҳамин ютуб мада бигем почти пул намеомад, ҳамон қа пуле меомад ки ман бензина даже успед намекардам бирезам, но мо гуфтум ки ҳадафи мо кӯмак кардан ва ҳар нафаре ки дар шабакаи мо обуна мешава илтимос аз шумо бозам илтимос мекунам, мақсад агар ки ненависед дар дилтон нисбати ман дошта бошед, хоҳиш мекунам ки подписатсия накунед ва агар ки мисол хитона дошта наметонед, қапида наметонед ки ягон гапи безеб нанависен, лутфи надроед ва тамошо накунед видеои мара. Пускай мо дар навори худам дар каналам гуфтагием ки мода количество дар кор нест, мода качество дар кор, мода ҳамон 100 одами дар коре ки ҳақиқатан хизмат кардан мехоҳанд ва хизмат мекунанд. Тамом ҳамин чиза гуфтани будам бародарода. Зинда бошед, саломат бошед ва ин буд охирон интервю, охирон видео ответ, охирон чизе ки ман дар бораи як кас бояд гап занам. Мақсад ин охиронаш буд. Тамом баъди ҳамин агар ки инам хеле факт далел қатъи биёран ки мисол ман ҳаромхӯрам, анамудам ответ наметонам дигар. Ман кори худам карда рафтан мегирам. Тамом. ҳазор раҳмат акаҷон. Канали Акай Парвез рӯи экрани шумо да бори дигар хоҳиш мекунем ки омада подписатсия кунед ва корҳои Акай Парвез бохабар бошед. Саломат бошед акаҷон. Ассалому алайкум.